салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. таътили чемпионатҳо барои рӯзҳои фифа оғоз шуд, аммо моро хабарҳо овозаҳо оиди дастаи дӯстдоштаамон ҳамраҳӣ мекунад. имрӯз аммо тасмим гирифтем аз навгониҳои барселона баъри шумо навор омода созем. пеш аз он хоҳиш доштем ки обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворо бо лайки худ дастгирӣ намоед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, имрӯз соати 6 бо вақти душанбе бозии муҳими мунтахаби тоҷикистон аст, зеро миллипӯшони тоҷик дидори нахустини худро дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи G бо мунтахаби урдун баргузор мекунад. оё дастпарварони Петр Шегерт дар майдони хонагӣ ва иҳотаи мухлисони тоҷик ба пирӯзӣ даст меёфта бошанд? тамошои ин ва дигар рақобатҳои мунтахабҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. замоне ки Араухо ҷароҳат дошт ва наметавонист ба даста кӯмак кунад, мо ба ҷои ӯ ҳунарнамоии хуби Кристенсенро шоҳид гашта будем. Андреас нафари боэътимод дар ҳимояи дастаи Хави аст ва аксари вақт дар рафти бозиҳо Хави ӯро ба маркази майдон ҳам мавқеъ медиҳад. имрӯзҳо мо вақти бештари бозӣ гирифтани Иниго Мартинесро дар ин мавқеъ дида истодаем, аммо як нуқтаро бояд ишора кард ки якҷо бозӣ кардани Араухо ва Кристенсен ин устувортарин ҳимоя барои Хави шояд гардад. гуфтаҳои боло беҳуда набуданд, зеро Ньюкасл яке аз талабгорони ин ҳимоятгар шудааст. аз тарафи дигар бошад, на бошгоҳ ва на худи футболбоз дилу нияти ҷудошавиро надоранд. агар ба оморҳои Кристенсен дар мавсими ҷорӣ нигарем, ӯ тавонист ки дар 10 бозии каталониҳо ба ҳайати асосӣ шомил шавад ва ҳамчунин як партофти головар низ ба номаш муҳр задааст. ба фикри шумо ноустуворӣ дида шудан дар хатти дифои Барса бештар аз заифии кадом ҳимоятгар дарак медиҳад? ҳатман оиди ин мавзӯъ дар комментария фикратонро баён кунед. магар ба услуби Хави дар Барселона нобоварӣ пайдо шудааст? рӯзноманигори варзиши Андреан Санчес менависад ки баъзе роҳбарони Барселона ба ҳунари мураббигии Хави шубҳа доранду ӯро барканор кардан мехоҳанд. Лапорта ва директорони даста пуштибонӣ аз Хавиро доранд, аммо ҳолат метавонад ҷиддитар шавад. агар баъди таътили рӯзҳои FIFA Хави бозии дастаро беҳтар насозад, пас ин гапу хабари рафтанашро боз ҳам бештар месозад. мо дар навбати худ боварӣ дорем ки Хави билохира ба чӣ қодир буданашро исбот мекунад. роберт Левандовски аллакай ҳамсоли бобои баъзе аз бозингарони ҷавони Барса шудааст. эҳтимолан вақти сафари тӯлонӣ ба он тарафи уқёнус фаро расида истодааст. вақти бозӣ, истироҳат бо ёди рӯзҳои беҳтарин ва кисапуркунӣ. барои Левандовски ду варианти идомаи корнома мондааст: Арабистони Саудӣ ва MLS. дар ҳар ду ҳолат Левандовскиро бо гулу гулчанбар пешвоз хоҳанд гирифт. бахусус дастаҳои MLS дар навбат истодаанд ки бо агенти Роберт ақаллан суҳбате кунанд. худи Левандовски ҳатто пеш аз ба Барса омадан фикри Амрикоро дар сар дошт, аммо имкони боқӣ мондан дар Аврупо низ барояш ҳаст. тибқи иттилоъои Todo Futures, Боруссия Дортмунд талош баъри бозгашти ӯро доштааст. роберт на чандон зеботар ки Дортмунд намуда буд ва ҳар ду тараф анҷоми хуштареро сазовор ҳастанд. аслан Дортмунд бо ҷамъи ситораҳои қаблии худ мехоҳад ки бори дигар барои қаҳрамонӣ рақобати устувортар нишон диҳад. нофаҳмоие байни Левандовски ва Ямал дар бозӣ бо Алавес рух дод. дар яке аз ҳолатҳо Ямал пас ба Левандовски надоду хост худаш зарба занад. роберт аз ин чиз хашмгин шуд. садои баланди ӯро ҳатто аз душанбе мегӯянд ки шунидаанд. баъди он Ямал барои дастфишурӣ назди Роберт меравад ки ҳамлагари полшагӣ барқасд дасти набераашро намегирад. расонаҳои испанӣ ин чизро нодида нагирифтанд. гӯё ин ҳолат нофаҳмоие байни даставу Роберт ва Ямалро созмон дода бошад. аслан ба ин ҳама бовар карданам мушкил аст. мо ку дидем чӣ хел Роберт ба Ямал ҳамчун роҳнамо кӯмак мекунад. эҳтиром аз ҷониби Ламинам бараъло эҳсос мегардад. ин буданд он хабару навгониҳои охирини дастаи Барселона. обуна шавед ва дар ҷараёни наворҳои ҷадид бимонед. хайр.